Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар номерҳои поёндаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонанд дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ доранд, мағозаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номерҳо муроҷиат бекунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои моро бахозед. Айни ҳол дӯстон мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур спецавтоматика дӯстон, ростаки спецавтоматика мешавад. инҷо бошад тарафи роҳи Зелёни, Нагорни, аз ин тарафи повороти аэропорт, аз ин тараф бошад тарафи Сеюмбаз дӯстон. Рӯпарӯи Сеошиёна, доми Зар дӯстон, мактаби 41 аст. ана ҳамин бино помещенияи барои аренда иҷора аст дӯстон. гатови бизнес будем. кӯчаи дӯстии халқҳо 58/3 урусо дӯстон. дар инҷо мойка, санги мазор, мағоза, машот одам ҳама тараф соз аст инҷо дӯстон. анамин помещения се ошонаи бурад дӯстон ба аренда месупорам. ҳо бози даромада полни ба навор мекунем, номерои соимунка мемонем дӯстон. нафароне ки аренда иҷора мегиранд дӯстон, помещенияро гатои бизнес аст. дар номерҳо занг мезанем, маълумоти пурраро соимун медиҳад. хоб бисмиллоҳи раҳмони раҳим. айни ҳол дӯстон инҷо ҷои запчас, майда-чайда, сантехникӣ, клиенти пастаи доимии худро дорад. се ошона аст, 270 квадрат се ошона дӯстон. нафароне ки ин помещенияро ба иҷора мегирем дӯстон, метавонед договор кунен ба чизи чорааш бигирен дӯстон, ё ки метавонен ягон чизи дигар кунен. полни мақсад ҳамаша холӣ кунанд, соимун ҳамаша холӣ кунанд, бори худатонро биёред дар анҷо монен дӯстон. хоб дар сари роҳ лесниса ба дуюм ошона дорад. дар пуштам, аз тарафи пуштам дӯстон лесниса ба дуюм ошона дорад. дар якум ошона як зали ина мебинем мағозаи калон аст. дар дуюм ошона як зали калон барои ҷои запчас ягон чиз монӣ. хоб ҳозир мерем ба дуюм ошона мебинем дӯстон. канализатсия дорад дӯстон, об свет шаҳрӣ, постоянӣ. айни ҳол кораш соз аст, клиент постоянно доимӣ дорад дӯстон. дуюм ошонаро мебинем. дуюм ошона як зали калон аст барои захира, ҷои бор, товармонӣ. дар сеюм ошона дӯстон дута комната, якто санузел ва як кухни ва як зали дигар аст. инҷо як дар аз тарафи пушт дорад. сеюм ошона мансарда дӯстон ба навор намегирем. ҳозир аз ана ҳамин сари роҳ як нишон метиҳем. як зали калон аз инҷо ростаки коридор мешавад дӯстон. ҳоҷатхона, кухни ва ду комната. ростаки тарафи балкон. инҷо ҷои хоб аст дӯстон. шуд системаи об, канализатсия ҳамаш ҳаст дӯстон. як бор дигар мегӯем дӯстон ки нафароне ки помещенияро холӣ мегиранд, арендаш мақсад полни ҳама чизоша мегиранд дӯстон, витрина ҳама чизоша мегиранд. нафароне ки договор мекунен, мақсад витрина места, чизе ки мебинед дар инҷо ҳамаш места, договор мекунен. ягон қати соимук договор мекунен, мемонанд ҳама чизоша, мақсад далши кор кардан мегирем.
нархи ин аренда дӯстон 15000 сомон, нархи ин помещения 15000 сомон ва фақат холӣ аст дӯстон. Якум, дуюм, сеюм ошонаро холӣ мекунанд. Мақсад ягон чи намеёнад, витрина, питрина ягон чи нест. Фақат метавонед ки ягон хеле дига бизнес кунед, ёки агар ки нафароне ки мехоҳанд ки таваррош беста далши гатои бизнес рафтан гира, бо договор мекунед. Номерои соҳиби мулка мемонем 93 91 01 101. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. Як номер дигар 933 90 0008. занг мезанед, соҳиби мулк маълумоти пурраро худаш медиҳад дӯстон. нашод одам ин тараф гуфтем ки нагорни аст, аз ин тараф кӯчаи камола баҳорӣ инҷо хело шуд ки кушодааст дӯстон. инҷоро мешиносанд. мақсад нашод харидаш хело айни ҳол 101 майла чӯйдааст дӯстон. хело ҳам мақсад бизнесаш соз рафта истодааст. камеро ҳастааст дӯстон. чандто камера дар дарун дар берун мушовидавии камеро хело аст. мақсад ягон камбудӣ надорад. даромада кора сар мекунед агар гатои бизнес полни гирем дӯстон. агар нафароне ки мақсад холӣ мегиранд, занг мезанед. холӣ 15000 сомон. номерои соҳиби мулка монем дӯстон. хуб, раҳмати калон барои диққат.